салому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боварӣ доред. Хубе, иншаалло ҳар як шумо. Ин видео мешавад барои нафарҳое ки чӣ гуна медонед ай Тоҷикистон ба Россия рафтан. Хоб пешаи парвоз ай 3 июн дар кор мешавад регистратсия кардан дар Госуслуг.ру ID ва QR код метия ки бигем вақте ки ба Россия парвоз карден QR кода дар пограничный контрол нишон метен ва баъдан бигем ба Россия ворид мешен ба ҳама шаҳрҳои Россия. Дар ҳамин масъала маълумот мерасонем. Шояд баъзеҳо дар дигар шабакаҳо дида бошанд ва шояд баъзеҳо хабардор набошанд ки фикр мекунем як нафарам хабардор мешавад, беҳтарин мешавад. Наворро ҳатман то охирша тамошо мекунем. Лайк ва нафарҳое ки обуна шидагӣ нестен, ҳатман обуна шавен. Барои пешравии канали мо ва барои паҳншавии видео беҳад дастгирии хуб мешавад. Ҳамчунин нафарҳоида ки билети ҳавопаймо ай куҷое ба куҷое ки дар кор мешавад, номерҳои мондагида дар WhatsApp метонед ки ай нарх наво хабардор шавем ва бе ташвиш ба дили пур харидорӣ кунед. Аз саволҳо шавад дар комментарии ҳамин видео нависен, ҳаракат мекунем худам ҷавоб гардонам. Ин номерҳода фақат барои билет. Хоб, маълумот мерасонем. Бале, аз 3 июни 2025 то 3 июни 2026 нафарҳое ки ба Россия мераванд, хоб пешай парвоз кардан бигем дар приложенияи Госуслуг.ру ID регистратсия карданашон дар кор мешавад ва заявление рӯй кардан дар кор мешавад ки QR код метиҳанд. Ира бигем дар пограничный контроли Россия мепурсанд. Хоб, мо бисёр мехостем ки приложения суратша монем ва ёки хича дар Telegram монем, то ки шумо бигем дар телефонҳотон установка кунед, тайёрӣ бинед, вале айни замон бигем ки приложения баромадагӣ нестай ва дар Госуслугам ки мо навистем гуфта шидагие ки ба наздикиҳои охирои моҳ мебарояд ин приложения. Ин приложения бигем ай Госуслуг фарқ дорад, яъне нафарҳое ки Госуслуг регистратсия кардагӣ бошанд медонанд ки барои подтвердид карданаш, барои регистратсия кардан баъзан ҳолатҳо ай пеш рафтан дар кор мешавад, бигем маи документи ёки ҳуҷҷатҳо дар кор мешавад. Ай ида не фарқият надорад, ай Тоҷикистон ёки якум борам ки меравен дар омада регистратсия кардан метонем ва ба кадом нафарҳо дахл надорад. Нафарҳои хурд то 6 сола бигем шумода шарт нестай. Ҳамчунин чандин нафарҳо телефон кард ки мо ай Россия омаданем, модам дахл дорад. Не, нафарҳое ки ай Россия баромаданем шумоам бе ташвиш, ин бигем шумодам дахл надорад. Ҳамчунин нафарҳое ки ай Тоҷикистон рафтанен, РВП, вид на жительство ва ё шаҳрвандии дутарафа дорен, шумодам бигем ки ин дахл надорад. хоб, бо наздиктар шавад бигем приложения ки барояд чӣ гуна ҳолатҳо мешавад, чӣ гуна пур карданаша ҳаракат мекунем, оди карда фаҳмонем. Ягон ташвиш нашен шумо. Ҳар як коре ки мебарояд роҳи ҳалша меёбад бигем ва гуфта шидагие ки 72 соат пешаи парвоз заявление рӯй кардан дар корай. Дар баъзан ҳолатҳо ки бигем агар болезнь или смерть гуфта шидагие мешавад ки 4 соат пешаи парвоз, обычно 72 соат пешаи парвоз заявление рӯй кунем. Ва ман фикри ақидаи хидмат мегӯям ки фикр мекунам барои хубии хидмат, барое ки баъзеҳо да мо билет мегирем, парвоз мекунанд, айҷа мераванд, баъдан дар аэропорти Россия депортасияшон маълум мешавад, мегардонанд саргардон бигем бо ман мекунанд ки агар ки пешакӣ хабардор кунам, фикр мекунам мардумам саргардон намешавад ва иҷадам гуфта шидагие ки барои задержка кам кардан. Вале на фақат ки барои мо ва ҳамаи мардум ҳамин хел мешавад. Хоб, ҳамин қадар маълумот шояд ягон ҷоша хуб нафаҳмонда бошем ёки шумо нафаҳмида бошен, дар комментария нависен. раҳмат ки наворро то охирша тамошо карден. Миннатдорум ай ҳаматон бошен.